Новое радио. дуруд мегӯем ба ҳама онҳое ки мавҷи моро гӯш карда истодаед. ин шом меҳмон дорем журналист, аълочии фарҳанг ва матбуоти Тоҷикистон, муҳаррири варзидаи телевизион, Корманди Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Бахтовари Ҷамшед. хушомадед ба радиои нав. саломат бошед ҷавони, сипос барои даъват. шоми шумо ба хайру шодӣ бошад. зинда бошед. хуб бахтовар, мо шодем ки шумо фурсати худро ҷудо кардед. ба ҳар ҳол ин шом дар меҳмонии мо қарор доред. фикр мекунам ки фазои радиои нав ба шумо писанд омада истодааст. бале, хеле фазои зебо, ором, ба қавли дӯстон пур аз энержӣ ки баробари ворид шудан ба ин студия аллакай як эҳсоси хушҳолӣ фаро мегирад инсон. нахустин саволе ки чун ҳамешагӣ мо барои меҳмон пешниҳод мекунем, чун шумо медонед ин барномаи шомгоҳӣ аст, дар вақти шом оғоз мешавад. барои мин ман мехоҳам бипурсам аз шумо ки вақти шом барои шумо аз кай сар мешавад? шомро одатан дар куҷо бо ки чӣ хел истиқбол мегиред? қабл аз оне ки мо шурӯъ кунем ба суҳбат, зарнигор, ман аввал ташаккур мегӯям барои шумо, чунки ҳар боре ки ман аз корхона ба самти хона меравам, ҳар шомгоҳ радиои шуморо гӯш мекунам, барномаи шуморо гӯш мекунам ва ҳамон эҳсоси хастагие ки дар тӯли рӯз маро фаро гирифтааст канор меравад. чун аксарият ки дар сомонаи иҷтимоӣ ҳастанд, дар инстаграм, медонанд ки шоми ман чӣ гуна оғоз мешавад. ман аз субҳ сари кор меравам ба телевизион, дар идораи барномаҳои ҷавонӣ, варзиш ва сайёҳӣ телевизиони Тоҷикистон ба ҳайси муҳаррири варзида кору фаъолият мекунам. хуб, кори телевизион, кори эҷодиё медонед ки чӣ гуна кори бале, бисёр кори пурмашаққат, пурзаҳмат. инро танҳо он нафароне дарк карда, эҳсос карда метавонанд ки дар ҳамин соҳа бевосита фаъолияти кории худро доранд. бахтовар, то ба ҳамин як зинаи муайяни муваффақият дар соҳаи худ расидан чӣ гуна мушкилиҳоро шумо ҳамчун журналист аз сари худ гузаронидед ва қадамҳои нахустини шумо, фаъолияти кории шумо нахустин маротиба дар телевизион чӣ гуна буд? аз давраҳои аввалин қадами худ ба телевизион сухан мекардед. дар бобати фаъолияти эҷодии худ қабл аз оне ки суол гуфтед шомро чӣ гуна оғоз мекунед, ман гуфтам ки меравам сари кор ва ҳар бегоҳ ман кӯшиш мекунам ки шомро дар оила, дар назди фарзандонам, гулдухтарони зебоям Сафия ва Сайҳуна бо хӯроки шом оғоз кунам. гардиши ноҳамвори пайкари зиндагӣ ҳамин гуна аст ки ҳар гуна мушкилот дар ҳар самте вуҷуд дорад, зарнигор, на танҳо дар касби журналистикаи телевизион ё журналистикаи радио ё журналистикаи матбуоти. умуман инсоне ки шуҷоат дорад, инсоне ки дар пеши худ мақсад гузоштааст, ин костагиҳои зиндагиро бо чашмони кушода ва нотарс паси сар мекунад ва зиндагӣ дар сайёра идома дорад. ва давраҳои хеле ҳассос, давраҳои донишҷӯи ман буд, давраҳои хеле хуб, хотирмон ки ба унвони як писари деҳотӣ ман ба маркази шаҳри Душанбе омадам ва аз куҷо мақсад аз кадом минтақаи? ноҳияи Рашт, шаҳраки Навобод. бале, ва ман ки аз инҷо омадам ба шаҳри Душанбе, чандин сол дар канори модар, падар, хонавода будам, бештар азияти дурӣ аз онҳо барои ман мушкил буд ва шояд муҳити шаҳр ба шумо бегонагӣ мекарду, мехостед бештар дар деҳа бошед. дақиқан, бале. аз зинаи аввали донишҷӯим ба телевизион омадам. чӣ гуна ин хеле таърихи аҷиб дорад. донишҷӯё даъват мекардам барои иштирок дар барномаҳои телевизионӣ, бале, махсусан барномаҳои фарҳангӣ, фароғатӣ, иҷтимоӣ, масъалаи ҷавонон буд. ва ман ҳамин гуна ба унвони як донишҷӯ даъват шудам дар як барномаи тадбир дар телевизиони Тоҷикистон дар мавзӯи шоҳнома ва рисолати ватандорӣ. киш пеш мебурд? ғайратшоҳи аҳмадзод буд, як журналисти шинохта он вақто бо ҳамсарашон Моҳсафари Яҳёзод. ва ман аз ҳамин ҷо шурӯъ кардам, бидуни ягон тайёрӣ рафтам ва шеъри шоҳнома ватан аст, ватани бемаргӣ, шоҳнома рӯҳ аст, ватани бемаргӣ, шоҳнома сухан аст, сухани бемаргӣ. аз ин чиз шурӯъ кардам ва рафтам дар бобати худшиносиву худогоҳиву ватандӯстиву ватанпарастӣ суҳбат кардам. ман донишгоҳ мерафтам, аллакай саркоргардони телевизион ба ҷустуҷӯи ман омада буд ки аз ҷониби роҳбарияти он вақти телевизион даъват шудааст ки шумо бояд ҷалб шавед ба телевизион. ҳамин гуна хеле осон. шояд дуруст ва дақиқ пай бурданд ки шумо доред як истеъдоди муайян ки дар ин самт метавонед ки телевизиони тоҷикро бо барномаҳои худ рангин созед.
умуман киро дар ин соҳа устоди худ имрӯз ҳисоб карда метавонед? албатта устод агар ба унвони як идеал гӯем, касоне ки мо аз рӯи пардаи телевизион, масалан як замони Муаттара Ҷураева ё Мунира Ҳакимова Шодравон ё Мусаллама Мухтороваро мо аз тариқи телевизион тамошо мекардем, медидем, ё Ёр Муҳаммад Самадов, Эмомали Тоҳиров, Абдурашид Хуҷамқулов, албатта ба унвони устоди ғоибона мо ба мактаби оно пайравӣ мекунем, хоҳем нахоҳем. ва дар донишгоҳ устодоне ки барои ман илми журналистикаро омӯхтанд, ин профессор Иброҳим Усмонов, Пайванди Гулмуродзода, устод Камолиддинов, забоншиноси хеле саршиноси тоҷик. ва ман ҳамеша эҳсос мекардам ки дар журналистикаи тоҷик муҳимтарин чиз санъати суханварӣ ҳаст. воқеан дуруст. ва шояд аввалин устодони ман аз ҳамон мактаби миёнаи рақами 8 шаҳраки Навобод аз фани забон адабиёт буданд ки меҳри сухани зебо, сухани мавзун, сухани баланд, андешаи тозаро дар фитрати як писари кӯҳистонӣ ки бо чашмони кушода орзуҳои хеле хеле бузург дорад бедор сохтанд. Шояд ҳамоно бошанд устодони ман. суханони бисёр пурмуҳтаво. Аллакай аз суҳбати мо маълум аст ки дар меҳмонии мо на як касе ки аз соҳаи дигар, балки махсусан аз соҳаи журналистика аст. ва ба ман мегуфтанд маъмулан вақте ман дар мактаб мехондам, мегуфтанд ту ҳатман бояд журналист шавӣ, вале ман мехостам рассом шавам. аҷоибот. бале, ҳунари наққошӣ дорам ва дар чандин озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва ноҳиявӣ бо кашидани расмҳо ва тасвири расмҳои зебо сазовори ҷои аввал мегаштам. имрӯзҳо ҳам иштироки шумо гӯем албатта дар он гуна озмунҳо нест, вале ба ҳар ҳол вақте ки шумо холӣ мешавед аз фаъолияти корӣ, ҳамчун машғулият барои худ бо кашидани расмҳо, оло ҳам дар шумо аст ё ки не? бале ҳаст. бисёртар барои духтарчаам Сафия харидорӣ мекунам ҳар гуна маводҳои барои тасвири расмҳо ва ӯрам хеле мебинам ки таваҷҷӯҳ дорад ба ин чиз. ва аз як чиз аҷиб аст ки ман масалан мегӯяд ки барои ман масалан қаҳрамони филми Машаи медвед Машаро тасвир кун. Ман намедонам, ман Машаро тасвир мекунам бо ҳама он рангу борҳои зебо, вақте тамом мешавад ва гирия мекунад. мегӯяд ки он чизе ки ман мехостам ин нест. ҳамин чиз барои ман бисёр аҷиб аст ва ман фикр мекунам ки духтарчаи калони ман Сафия ишқу алоқааш ба расмкашӣ ва ба қаламу коғазу китоб хеле зиёд аст. агар дар оянда мисли шумо хоҳанд ки соҳаи шуморо пеш гиранд, шумо дастгиришон мекунед ё ки не? дақиқан. ман як инсони бисёр озод ва нигоҳи демократӣ дорам ва ман фикр мекунам ки ҳар инсони рӯи олам ҳаққи интихоб дар ҳар касб ва ҳар ҷода дорад. ман монеъ намешавам дар зиндагии ягон инсон ва ҳатто фарзандони худам. Бахтовар, номи аслии шумо чист? зеро ки шуморо мардум ба ҳамин ном мешиносад. Бахтовар, нафаре ки бахт меорад. Бахтовар мо шунидему надидем. бахтовар лола корид мо бидидему начидем. хуб, бибинед бисёр номи шоирона аст, барои ман бисёр номи пурмуҳтаво, номи зебост. хуб, аксарияти мардум номҳои гуногун доранд. шояд шумо надонед. шумо як ном доред бале? ман медонед дар ҳамон ҳуҷҷатгузории расмӣ, дар шиноснома, дар диплом, ҳар чизе ки дорам, номи ман Зарнигор аст. ҳамин гунае ки маро падару модар ном ниҳоданд, ҳамин гуна ман худро маърифӣ мекунам. аксарият касоне ки дар телевизион фаъолият мекунанд, дар мактаби миёна ҳамроҳи ман таҳсил карданд, дар донишгоҳ таҳсил карданд, номи аслии ман Абдуаҳад аст. бобоҷонов Абдуаҳад, ки бобоям ки он вақто собиқ раиси ноҳияи Рашт буданд. Ориф Бобоҷонов ва як шахсияти хеле маъруф буданд дар минтақа, онҳоро мешиносанд. ба эҳтироми кадоми як шахсиятҳои мӯътабари ҳамон замон маро Абдуаҳад ном ниҳоданд. баъде ки ман донишҷӯ шудам, фаҳмидам ки дар телевизиони Тоҷикистон як натоқи бисёр шинохта бо номи Абдуаҳад будааст ва ман дар як тӯй ровӣ будам ва он каса сухан додам ва муна ман якум бор аз наздик дидам ки бисёр як мӯйсафеди нуронӣ ва бисёр садои фавқулода аҷоиб дошт ин нафар. хуб, ҳамин нома барои ман гузоштам ва ҳамон шабу рӯзҳо соли 1990-89 дар тариқи телевизиони Тоҷикистон як навела пахш мешуд ки қаҳрамони асосии ин навела Бахтовар ном дошт ва маъмулан модарам аз ҳамонҷа маро бахт гуфтанд ки дигар дар байни хонавода ва аз яксолагӣ маро Бахтовар мекунанд. яъне ин аз интихоби худи шумо пас аз донишҷӯӣ небо, аз хурдиятон? бале, аз ҷониби волидайн буд? бале, барои ман бисёр аҷиб буд ҳама вақт ки барои чи шумо ду ном доред? барои чи ман ду ном дорам, ҳама як ном дорам ва ман ду ном дорам. соҳиб давлат аз хурдӣ, яъне соҳиби ду ном. сире ки ман 30 сол ӯро пинҳон кардам. мо фош кардем. дар радиои нав бояд навгунӣ бошад, чизи наве бошад ки мардум оло нашунидааст. ва дар ин соҳа шумо чун аллакай то ҷои муваффақ ҳастед шинохта, киро рақиби арзандаи худ дар ин соҳа меҳисобед?
رقابت سالم من فکر میکنم که وجود ندارد. عموما خود واژه رقیب زرنگار گذاشتن او رو در کنار نام یک نفر دیگر خود از خود یک کمی فاصله گذاری میکند. شما اگر که گویید که کدام از راویان و ژورنالیستان رو امروز در عرصه ژورنالیستیک شما اعتراف میکنید، خب رقابت در همه چیز وجود دارد. رقابت این انا همون تلقینگری یک پیشروی یک نوآوری است. اگر رقابت هم نباشد در ساحه‌های گوناگون پیشروی رو دیدن به فکرم غیر امکان. دقیقاً 100% من با شما موافقم. ببینید وقتی که ما میبینیم که یک نفر هم کسب ما در کسب خودش نوآوری‌های خیلی زیاد میکند و ما کوشش میکنیم که با او مانند باشیم یا از او بهتر باشیم. هستم این گونه نفر که شما کوشش میکنید از او بهتر باشید. من فکر میکنم اصلا در بین 8 میلیارد انسانی که در این سیاره زندگی میکنن زرنگار هر کدام جا و مقام خودش رو دارد. بله درست. مثلا صدای شما، سیمای شما، طرز سخنرانی شما خاص برای شما هست. نفری هست که مخلص و شیدای برنامه‌های شما هست، ولی نفر دیگه است که باز از همکسبان شما نفر دیگر رو دوست می‌دارد. خب من اعتراف میکنم از بین شومن ها و ژورنالیستان تلویزیون، رادیو آرزو ایسایف رو، کامل جان خالف رو، یار محمد صمدов، بهردینی صبور دوست ما و مبارز عثمانوف که بسیار من با نوگانی‌های خیلی تازه به تلویزیون وارد شدن و این کسا من از دوره دانشجویی میشناسم. فریدون، فروخ، صبرینه نظری پیش از همه که هم در ساحه ژورنالیستیک تلویزیون و در فضای مجازی خیلی معروفند. بله، شخصیت‌های ارزنده. تو جایی که من میدونم شما رو در بین همون نفر دوستانی که در این ساحه یک موقع خود رو پیدا کردن باز یک لطیفه گوی خوبم اعتراف میکنند. گوینده‌ای و لطیفه‌های خوب، زیرا که این هم یک هنر مهارت است. وقتی که تو با یک احساس، با یک طرزی که باید و شاید اون رو پیشنهاد سازی که مردم در آخر باید بخندند. مقصد لطیفم چنین است. اگر این گفته ها در حقیقت واقعیت داشته باشند پس سخن با شما برای لطیفه اگر من خندم این تصدیقی شنیده هایم می شود. ببینید زرنگار، من اصلا لطیفه همین گونه است که میشنوم جای برای من خیلی خیلی این لطیفه پسند میآید و من در بعضی از نشست‌های شخصی و بین دوستان خودم این لطیفه رو معمولا میگویم و مردم میخندن. من نمیدونم برای چی، ولی به هر حال شاید برای آنها خنده آور باشد این چیز. من چون در تلویزیون تاجیکستان فعالیت کردم، من برنامه خیلی زیاد داشتم با نقره رحمت و دانا بهرام. شما این کسا رو میشناسید. سرود مشهور لیلا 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 از دستت واویلا. سال 1985 اولین بار روزهای فرهنگ اتحاد جماهیر شوروی در جمهوری خلقی خطای برگزار می‌کردند. این قصه خیلی عجیب است. این لطیفه نیست، این حقیقت است. و آنها میروند با آنجا. همگی از بین 15 جمهوری تاجیکستان 3 دقیقه وقت دارد. 1 دقیقه رقص، 2 دقیقه دویتی دانا بهرام و نقره رحمت. و نقره رحمت و این خودش عیناً نقل کرد که ما وقتی که در پس پرده های کلان اون تالاری 6000 نفره بودیم، وقتی ما وارد شدیم رژیسور و کارگردان صحنه اومد یا پنزا فعلا چیزی به زبان خطایی گفت که اصلا ما تصور نکردیم که چی میگوید. و اون وقتا دیستانسیون میکروفون ها بلندگویک های بسیم یکم مراتبه در همونجا پیدا شده بودن. به تاجیکستان نامده بود طول سالها در همون دوره. بله، و اونجا گفته است که در پایانش یک تا تگمچه سرخ است، همون زیر کنید گیران میشود. دانا بهرام گفته است نقره رحمت وره. خب و کنسرت زنده. اینا وقتی که الکی رقص تمام میشد اونجا پاوزه نیست، باید جوش ده برای صحنه. نقره رحمت و میگم من از این طرف و همین کارگردان هم خیلی ساخته است که ما باید تا آخر سرود به همدیگر نزدیک نشیم. گویا من از وی میگریزم. این یک میزانسن بله. و من میگه وای طرفی من میاد، من باید گریزم، بعد در آخر باید آشتی کنیم و تعظیم کنیم و رویم در آخر سرود. من همین قدر از این طرف صحنه میگم مجنون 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 کردی مرا جگر خون، و اون طرف لیلا آواز نیست، میکروفونی و خاموش و فراموش کرد است که میکروفون از پایین گیران کند. نقره میگه چیکار کردن در کار؟ زال 6000 آدم نشستگی، آبروی ملت تاجیک باید برداشت در بین این 15 ریسپوبلیکا. این صریف شد نامر که در همین وقت میگه یک چیز به یادم زد که همین خوب فهمن در همین تالار یک 20 نفر تاجیکی میفهمد. بعد در همون موسیقی زنده من در همون ریتم میگه در اومدم گفتم نام کس دانا کو دانا بهرام گفت است که دانا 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 آوازت نمیبرایا، میکروفون تا گیران کن، کناپکش در پایان، ای من که گرفتاری تویم. بعد سراسیمشو در صحنه، بعد لیلا لیلا لیلا
ҳамин гуна ина маҳорат аст ки дар ҳамон давра ба шакли мисраҳои шеърӣ пешниҳод кунӣ то ки ҳамон нафаре ки бояд буд сарояд бифаҳмад баъд давомаш ҳамин ки сароидан ва ҳеҷ кас ина нафаҳмид. ин як ҳолати бисёр аҷоиб ва фавқулода барои ман хотирмон буд ки ҳатто дар архиви телевизиони Тоҷикистон ҳамин суҳбати мо ҳаст. воқеан бояд гуфт ки Бахтовар аз уҳдаи як чизро дар шакли табиӣ пешниҳод карда тавонистану хандондан мебаромаданд. зеро ки ман хандидам ба ин бурди шумост. албатта ман медонед аслан ҳамеша самимӣ механдам, барои ки агар самимӣ набошад чӣ хел механдӣ? не баъзе одамон хандаи сохтаам мекунанд. не ҳамин гуна хандаҳо барои ман бегона аст. ман баъзан вақто касе латифа мегӯяд агар чизи хандаовар бошад маҷбур ба хотире ки нашармад механдам. шояд ин аст хандаи ман маълум буд ки самимӣ. ман агар хандам самимӣ бошад механдам. хуб Бахтовар, суҳбати мо хеле хуб аст, гувору самимӣ. ман фикр мекунам шумо хаста нашудед. Не чаро нашудед? хеле суҳбати хуб. инак Бахтовар, мо аз шумо пурсиданӣ ки аз нигоҳи шумо журналисти касбӣ бояд чӣ гуна шахсият бошад бо маънои томаш, яъне аз ҳар ҷиҳат. пеш аз ҳама журналист бояд ҳирфаӣ бошад. ман фикр мекунам ки омӯхтани жанрҳои журналистика ва ман мактаби бузурги журналистика ин барои ҳар як журналист ҳатмӣ аст. вазифаи асосии журналист расондани иттилоъ аст. дуруст. бале вале ин чизое ки мо мекунем дар натиҷаи масалан суханҳое ки мегӯем, барномаҳои фарҳанги фароғатӣ, ин ба хотири як лаҳза фароғат бахшидан ва оромӣ бахшидан ё барномаҳо ё филмҳое ки месозем. ва дар зимн бояд бигӯям ки журналистика роҳ рафтан дар болои як рисмони бисёр нозук ҳаст, борик аст ва борик ҳаст ки шумо ҳар лаҳза дар ин фазое ки масалан бо андешаҳои гуногун, афкори гуногун, ақидаҳои гуногун, инсонҳои гуногун шумо метавонед ки ба ин ҷониб биафтед ё ба ин ҷониб биафтед. ва журналисти ҳақиқӣ нафаре ҳаст ки мувозинатро нигоҳ медорад ва меравад, чун журналист бояд нейтрал бошад. яъне мо масалан як мавзӯъро мехоҳем ки матраҳ кунем, ман ба унвони як журналист наметавонам биёям андешаи худам дар он барнома матраҳ кунам. ман дидгоҳи дигарон ва коршиносонро матраҳ мекунам ва ба аудитория, хонанда, бинанда ва шунаванда мерасонед. дуруст. ва як чизи дигар, то чӣ андоза аз нигоҳи шумо барои журналист ё ки нафаре ки дар телевизион ҳамчун журналист фаъолият мекунад муҳим аст маҳорати актёрӣ доштан ё ки не? бубинед дар аксари телевизионҳои ҷаҳонӣ ба хотири ҷалби таваҷҷӯҳи бештари бинандагон актёрҳо ва чеҳраҳои шинохта аз театру аз синемо даъват мекунанд, чун ин хеле муҳим аст ба хотири бурдани шоу барномаҳо. ва ман фикр мекунам ки чуне ки гуфтам дар жанрҳои журналистика ҳар нафар барои ҳар гуна кору пайкоре метавонад муваффақ бошад. маҳорати актёрӣ мисли маҳорати журналистӣ ки дар онам дохил мешавад, албатта хеле нақши муассир дорад дар телевизион. агар барои шумо пешниҳод созанд то ки дар ягон филме ки як мавзӯи аҷоиби замони муосирро дар бар мегирад ҳамчун як актёр иштирок кунед, қабул доред? рости гап дар ин мавзӯъ бештар фикр мекардам. аз ҷониби киностудияи Тоҷикфилм ва чандин маротиба аз ҷониби сценаристону режиссёрон чандин сценарияҳо пешниҳод шуда буд барои сабт дар ин он ё филм. розӣ намешудам то ҳадде, ба хотире ки фикр мекардам ки самти фаъолияти ман ки ба унвони як журналисти телевизион аст, бигзор ки ман дар ҳамин самт фаъолият кунам ва танҳо дар ҳамин самт мардум шуморо қабул карда бошанд. баъзан нақш офаридан дар филмҳо ё ки инро қабул надоштам барои худам. ва билохира дӯстамон яке аз блогерҳо мегӯянд як коргардон аз вилояти Суғ Диловарҷон ба ман пешниҳод кард барои нақш офаридан. аслан ӯ нагуфт нақш офаридан, ӯ ба ман як сценариро пешниҳод кард ки дар он ҷо диалог, гуфтугӯи як роҳгузар бо як модари танҳо ки ӯро фарзандаш дар кӯча гузоштааст ва як хаччае ба дасти ӯ додааст. ва ин мард шумо маъмулан дидед ки меравад, меояд, меравад ва мебинад ки аз субҳ то шом ин пиразани тақрибан 70-75 сола касеро интизор аст ва ӯ ба назди ӯ меояд ва мегӯяд ки шумо чӣ мехоҳед. баъд мегӯяд ки писарам маро инҷо гузошт ва коғазро ба дасти ӯ метиҳад ва мегӯяд ки шояд ин рақами телефонаш бошад. вақте ки мехонад унҷо навишта шудааст ки аз касоне ки инро мехонанд хоҳиш мекунам ки ин пиразанро ба хонаи калонсолон бурда супорам. ин сахт таъсир гузошт барои ман ва ман хондам ва кӯшиш кардам ки нақша биёфарам ва ин аввалин қадамҳои ман дар самти синамои тоҷик буд. худи соли 2020.
ва аз уҳдаш баромада тавонистед? баҳоро бинанда доданд, чун аз он комментҳое ки дар YouTube ва дар сомонаҳои иҷтимоӣ Facebook ва Instagram хондам, хеле хеле хуб қабул карданд ва бораи ман ифтихор буд ки ман бо нафаре дар ин филм сабт кардам ки ӯ воқеан як шоҳсутуни тиллоии театри тоҷик хонум Мариям Исоева ҳастанд, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон. ва дар як навор дар канори ин зан будан ки ин зан фаротар аз шахсият ҳаст, барои ман шарафи бузург ва ифтихор буд. дуруст. боз аз шумо пурсиданем, чун ҳаёти эҷодкор пур аз лаҳзаҳои ғайри чашм доштааст, пур аз ҳолатҳое ҳаст ки мо намедонем чӣ мешавад. Масалан, шудааст дар таҷрибаи кории шумо ки шояд дар ягон саҳнаи калон баромад мекунед ки тамошобини зиёд, иштирокчии зиёд дорад, ё ки дар маросимҳои мардумӣ ки шумо хизмати халқро мекунед. Шудааст ҳолат дар саҳна ҳангоми сабти ё ки гӯем барнома ё ки дар пешбурди маросимҳои мардумӣ ҳолати ғайри чашм дошт барои шумо, ё ки хандовару аҷибе ки имрӯз дар хотиратон то имрӯз ҳаст? бисёр будам. ёдовар шуда метавонед? ёдовар шуда метавонам. қиссаҳои аҷиб дорад. ман дар чорабиниҳои сатҳи баланди ҳукуматӣ ҳам иштирок кардам, алахусус дар шост соли 2014. ман баранда будам. дар онҷо 9 президент ҳузур доштанд, шурӯъ карда аз президенти Федератсияи Россия ва тамоми сарони кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай. ва ин ифтихори ман буд. ва баъд аз ин маро қадрдонӣ карданд бо унвони Аълочии фарҳанги Тоҷикистон. хуб, лаҳзаҳои хеле хубам ин буд ки дар яке аз ин барнома консертҳои шаҳри Душанбе ман баранда будам. ва ман баромадам саҳна ва ин толор тақрибан ба фикрам дар онҷо 1-2-3 моҳ ягон чорабинӣ гузаронда нашуда буд ва ман омадам ба байни саҳна ва шурӯъ кардам ба шеър. оғӯши васл бикшой ва як табассуми зебо ба тарафи мардум то дӯст аз дар ояд. баъд аз сухани ман мусиқӣ баланд мешуд, фон, пардаҳо кушода мешуданд, мизансцена рӯшан мешуд. мисраи аввалро хондам. оғӯши васл бикшой то дӯст аз дар ояд, дар осмон ёрон рахшанда ахтар ояд. гуфтам ки як пишак гурба мекан аз болои толори театр рост омада дар пеши пои ман зад. чӣ фикр мекунед? ин табиӣ буд ё ки ин аз беаҳамияти ҳамун нозир ё мегӯянд ки ҳамоне ки нигоҳубин мекунад ҳамун толора, як пишак 1 моҳ 2 моҳ пеш омада ҳамунҷа хона кардааст ва маъмулан онҷа бачаҳои хеле хурд доштааст. ва вақте ки мусиқӣ ин калонкаҳо аз ҳад баланд шуданд, вай тарсидааст ва аз болои ҳамун освишениҳое мегӯянд чароғҳои ранга дар пеши пои ман зад. зал ба тамом механдад. ин гурба меравад ин тараф, аз он тараф вай коргардонҳо. ман дар саҳна истодам. ман дигар ягон ҳаракат накардам. шумо дар ҳолати шок? бале, ман гуфтам ки шояд чӣ гуна баъд ҳамон барномаи гӯем консертиро чӣ давом дод? ман аз саҳна нарафтам. ман аз саҳна нарафтам, чун медонистам ки гурбаро гусалид. бале, гурба ба тарафи дасти чап рафтан ва оро намедонам дигар он гурба аз онҷа уфтодан. хеле пушаймон шуд. тояш нафтид дигар аз боло. не ва он гурбаи бечора ба фикрам бисёр сахт пушаймон шуд аз ин кори кардагӣ, чунки муҷозоти сахтам дид аз дасти. тақрибан 800-900 нафар дар толор нишаста буд ва ҳама хандиданд ва ман дар ин гуна ҳолатҳо боз ҳамин гуна импровизатсия вуҷуд дорад. боз аҷибаш ҳамин ки аз баландӣ мисли шеъре ки шумо гуфтед аз осмон бале, баробари ҳамон шеър оғӯши васл бикшой то дӯст аз дар ояд, дар осмон ёрон. гуфтам ки аз ҳамаҷи ғалтид вай. ман фикрам барои ман бисёр аҷиб буд. хай ин гуна ҳолатҳо шудааст. масалан барандае ки ҳамроҳи ман ба саҳна мебаромад дар як чорабинӣ хеле бошукӯҳ, куртаи вай ба вай печид ба ҳамон пардаи саҳна. вақте ки толорҳои бузург пардаҳоро тоб метиҳанд ва вай печид ва вай рафт ба ҳамроҳи парда. ман масалан вақте сар мешуд мусиқӣ, мо бояд баробар мебаромадем. вақте ки баробар ман баромадам, ман дидам, эҳсос кардам ки вай камтар қафо монд ва ман дигар қудрати гаштан вай нигоҳ кардан надоштам ва баъд аз чанд лаҳза дидам ки вай ҳамин курташа лави доманша такони сахт дода истодааст ва билохира халос шуду омад. ин гуна қиссаҳо бисёр зиёд буданд дар ҳаёти телевизион ва саҳна ва дар маъракаҳо буданд. шеърҳо фаромӯш мешаванд. дар ҳамин лаҳза махсан чикор мекунед? ман импровизатсия мегӯям ку баъд аз худам масалан ягон чизе ки суханони бошад. худатон. бале, беҳтарин. занг аст, биёед гӯш мекунем, мешунавем. алло. акай Бахтовар, салом алайкум.
با علیکم بر سلام. شام بخیر باشد اخیرم. شام شما بخیر باشد برادر عزیز. خسته نباشد. من یکی از مخلصای شما هم که به واسطه شما پیگیری میکنم در تلویزیون، در شبکه‌های اجتماعی. سلامت و سربلند باشید. و من میخواستم یک شعر از استاد گلرخسار خونه در همین پخش مستقیم. تشکر برای زنگ و با خواهش شما. البته مهمون این شام ما جواب میدهند، یعنی که مصرع‌های شعری از شاعرای محبوب توجیک گلرخسار. عجیب است که نسل نو زرنگار جوانان امروزه بسیار توجه دارند، اشغالات خیلی زیاد دارند و من یک شعری خیلی کوتاه میخوانم با نام غالب خسته جان. و این شعر را هنرپیشه خلقی تاجیکستان صباحت نجمی‌الدین و خوانده است با آهنگ زیبا و قشنگ هنرمند عزیز و ارزنده ما مستانه ارگشو. میشنویم. با یاد تو چی شب‌های سحر کردم، چی غم‌هایی که بی تو پشت سر کردم. تو را ای خاکی خاکی به تخت عشق، ز خود بالا گذر بالا نظر کردم. وفا از بی وفا آموختم آخر، وفا را در نبرد دل سپر کردم. مرا تو خاک ره کردی امان باشی، تو را من تاج سر کردم ظفر کردم. واقعا مصرع‌هایی که در هر دور و زمان اکتوالی است، محبوبیت خود را گم نمی‌کند و نهایت پرمحتوا است. مضمونی بلند دارد که به دلها روح می‌یابد. بسیار مصرعی و در شکل ترانه نیز خیلی خوب سرویده شده است. اینک دوام میدیم برنامه رو. عزیزان دل ما یادآور میشم بار دیگر بازم خط علاقه موضوع است. شما میتونید پیوست شوید 44 62 00 955 و این رقم ارتباطی و روی رقم وایبر 55 00 55 955. اینک میخوایم باز از خودی شما پرسیم، تو زمانی که مثلا شما کودک و جوان و نورسیتون گویم در جایی که شما میزیستید ده گذشت و پس از اونی که با پایتخت اومدید شما رو در تلویزیون همچون چهره شناختند، وقتی شناختند همین چیز تو چی اندازه با در حیات شما تاثیر خود رو گذاشت و تاثیر انا همچون چهره شناخته شدن خود رو شما در زندگی در چی ها یا کدام وضع و حالت ها احساس کردید؟ من فکر میکنم که یک اندیشه در بین مردم وجود دارد که شهرت آفت میارد. این گونه هست. اگر شما شنیده باشید. بسیار شنیدم. بله. اگر 1000 نفر شما رو شناسد، 1000 نفر 500 نفر شما رو دوست می‌دارد، 500 نفر دیگر شما رو شاید دوست ندارند، ولی میشناسند. و به همه محقول شدن من فکر میکنم هنری است که هیچ کس از عهده وی نمیبرد. درست، غیر امکان است. بله. و انسانیت هم وظیفه دار نیست که برای محقول شدن و مقبول شدن و محبوب دلهای یگان نفر دیگر شدن باید که کوشش کند، تلاش کند. من برای دلم زندگی میکنم. ژورنالیستیکای تلویزیون آرزوی کودکی من بود و در حیات من بسیار نقشی خوب بازیده است تلویزیون. و وقتی که اولین برنامه من ماهای نوامبر سال 2007 از طریق تلویزیون تاجیکستان با نام ما و شما پیشنهاد بینندگان شد، محتوای اساسی این برنامه شو برنامه بود، تاک شو ما و شما میگفتن. از اونجا قریب به 100 نفر دانشجو را دعوت میکردیم، بعد چهره‌های شناخته دعوت میکردیم. موضوع خیلی آسان ساده برای دانشجو، مثلا احترام استاد. شما برای چی استاد رو احترام میکنید؟ برای که میترسید؟ به خاطر تربیت؟ به خاطر امتحان؟ به خاطر دانش و علمش؟ به خاطر شخصیتش؟ همه این چیزها رو ما به نظر گرفتیم. خوب برنامه ها آماده میکردیم. یا تاثیر عادت های ضررناک، برای چی مردم مثلا تماکو میکشند، تاثیر بدی آن بر سلامتی، همین گونه موضوع ها رو من مطرح میکردم هنوز در دوره دانشجویی تربیوی. یعنی بله. وقتی که برنامه من روی افیر رفت، اولین کسی به من زنگ زد این بابای من از خود همون ناحیه رشت بودن، خدا رحمت کند ایشون که در قید حیات نیستن، و به من دعا دادن و این برای من بزرگترین مکافات بود که من از اون بهتر و خوبترش تا امروز زندگی هنوز ندیدم. شاید دوی اون نفر بود که شما موفق شده توانستید در شاید تا جایی. شهرت چی است؟ شهرت به نظر من این است که وقتی با بازار میروی یا یک چیز رو برای تو خیلی ارزان میدن یا خیلی قیمت. همین گونه از شهرت که در بین مردم شناخته شدن
ман фикр мекунам ки дар асри мо аллакай шӯҳрат якаме фарсуда шудааст, чуни фазои маҷозӣ ва интернет имрӯз ҳар касе мехоҳад шӯҳрат ёб шавад ба ҳар роҳе. бале дуруст, вале ин чизҳо чизҳои муваққатӣ ҳастанд зарнигор. дуруст, масалан 100% рӯзиманда ҷое ки сухан ҳаст, ҷое ки андеша ҳаст, ҷое ки фалсафа ҳаст, фарҳанг аст, ҷое ки як инсони огоҳ ва донишманд мебиёд барномаҳои хуб таҳия мекунад, ӯ ҳамеша дар мақоми худаш меистад. ва инам дар зиндагии насли нави даврони мо ҳамин гуна шурӯъ шуд ки бо ворид шудани фазои маҷозӣ ва ютубу сомонаҳои интернетӣ мардум таваҷҷӯҳи хеле зиёд кардан ба блогерҳо, махсус ба бархе аз блогерҳо, ва ман хеле гиламанд будам аз он ки онҳо ба забони мо латмаи хеле ҷиддӣ ворид кардан ва ба ахлоқи насли ҷавони мо хеле латмаи ҷиддӣ ворид кардан ки ин солҳо мо бояд кӯшиш кунем ки то инро ҷуброн созем. ва ман фикр кардам зарнигор ки ва даъватам кардам аз ҳамкасбони худамон, аз журналистони радио, телевизион ва матбуот ки шумо он потенсиал, заминаи бузурги донишу маърифате ки доред, фақат барои барномаҳо не, барои барномаҳо ҳам омода кунед ва биёед дар фазои маҷозӣ ҳам фаъол бошед. агар мо ин саҳнаро холӣ гузорем, ҷои холиро ҳар чиз метавонад пур кунад, бигирад. бале, ба ҳамин хотир ман кӯшиш кардам то ҷое ки мо ин фазоро пур кунем ва бибинед ки ҳамоное ки як вақтҳо дар фазои маҷозӣ хеле машҳур буданд, оҳиста оҳиста аз чашмҳо дур шуданд ва боз ҳамон чеҳраҳо, ҳамон ровиҳо, ҳамоное ки мардума ба зебоӣ, ба сухан, ба маърифат даъват мекарданд, ҳамоно монданд. соҳиби таваҷҷӯҳ шудам. соли 2021 нақшаҳои эҷодии шумо чӣ гуна аст? шояд ҳастанд лоиҳаҳое ки нав барои шумо ва шумо пешниҳоди бинанда шояд кардани ҳастед. умуман аз нақшаҳои эҷодии худ дар соли 2021 каме сухан мекардед. аллакай тӯли 13 сол аст тақрибан ки ман дар телевизиони Тоҷикистон ба ҳайси журналист фаъолият мекунам ва дар сомонаҳои иҷтимоӣ бештар ба ман сол дархостҳои зиёд меоянд ки мо мехоҳем ки шумо дар фазои ютуб бо барномаҳои хубу ҷолиб фаъолтар бошед, чунки мо берун аз Тоҷикистон баъзан вақт дастрасии хуб надорем ба телевизион ва ҳоло ҳамин гуна шудааст зарнигор ки масалан мо аз паи кор ҳастем ва фурсат фаро намерасад ки баъзе аз барномаҳоро бубинем ва чун дар сомонаи ютуб ки ҳаст ҳар вақт номнавис мекунем ва тамошо мекунем, такроран дида метавонем. бале, ва ҳамин чиз аз ман хоҳиш кардан ва ман фикр мекунам ки ин паҳлӯи кори худам фаъолтар мекунам барои мардум, барои ғизои маънавӣ додан, барои мардуме ки инқадар мардуми фарҳанг дӯст, инқадар мардуми самимӣ, инқадар мардуми заминӣ, инқадар мардуми шеърдӯст дорем, суханшинос дорем. воқеан дуруст. аз ин лиҳоз мо низ ҳамаи барномаҳое ки бо меҳмон дорем, чун худи шумо шоҳид ҳастед, сабт карда истодаем. ман ба шунавандаҳои азиз хотиррасон мешавам, шумо ҳамаи барномаҳои бетанаффусро ки бо иштироки меҳмонон гузаштааст аз ютуб тамошо карда метавонед. Бахтовари Ҷамшед, ман ба шумо аз номи роҳбарияти радиои нав, аз номи худам, барои он ки шумо вақти қимати худро дариғ надоштед, фурсат пайдо кардед, меҳмони ин шом шудед, шоми мову шунавандагонро рангин сохтед, бори дигари изҳори миннатдорӣ ва ташаккур баён мекунам. саломат бошед. дар амалишавии нақшаҳои эҷодӣ ба шумо муваффақиятҳо, дар соҳаи кори эҷодиятон дастовардҳои нав таманнӯ дорам. ҳар орзуи нияте ки дар дили шумо ҳаст бигзор ҷомаи амал бошад ва дар зиндагӣ хушбахтӣ оилавиро орзуманд ҳастам. саломат бошед. ҷавони сипос барои суханҳои хеле хуб ва самимӣ. саломат бошед. ташаккури зиёд. бори дигар хуш омадед. азизони дил, хотиррасон мешавам ин шом дар меҳмонии барномаи шомгоҳӣ қарор доштанд яке аз чеҳраи шинохта журналист Аълочии фарҳанг ва матбуоти Тоҷикистон, Муҳаррири варзидаи телевизион, Корманди Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Бахтовари Ҷамшед. азизони дил, ба ҳамаи шумо шоми хуш орзу мекунем. дар ҳамин ҷо фурсати барои барномаи шомгоҳӣ ҷудо карда шуда ба охир мерасад. давоми ин муддат бо шумо будам ман, Зарнигори Рустам. боқӣ ба ҳамаи шумо рӯзҳои хубу хотирмони дар пеш истодаи истироҳатиро таманнӯ дорам. азизони дил, хайр, то ҳафтаи нав дар мавҷи нав бошед. Новое радио.